салом дӯстон, дар видеои имрӯза мехостам дар бораи полипи бачадон ба шумо маълумот диҳам. Полип ин доброкачественное образование мебошад ва он наметавонад ки ба ҳолати бадӣ гузарад, яъне ба ҳолати злокачественный гузарад. Дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки агар полипро назорат накунем ё ин ки аҳамият надиҳем, дар 1-2% он метавонад ба ҳолати злокачественный гузарад. Полип ин худаш агар ба забони оддии худамон карда гӯем, гӯшти сиётиек мебошад ва метавонад на танҳо дар бачадон, метавонад дар бинӣ, дар талхадон, пешобдон, дар милки даҳон пайдо шавад. Дар занҳо бошад бисёртар полипи бачадон, полипи гарданаки бачадон дида мешавад. Сабабҳои пайдоишаш хеле гуногун мебошад. Ягон кас аниқ гуфта наметавонад ки маҳз аз чӣ пайдо мешавад полип. Сабаби якум ин вайрон шудани кори гормонҳо, яъне гормоналный дисбаланс ёки гормоналный сбой дар организми зан мебошад. Дар баъзе ҳолатҳо вақте ки шахс дороҳои гормоналӣ истифода мебарад, дар ҳамон ҳолат метавонад ки дар организм полип пайдо шавад. Сабаби дигар исқоти ҳамл ё ин ки аборти выкидиш, онҳо низ метавонанд ба гормонале нарушение оварда расонанд ва боиси пайдо шудани полип дар организми зан гардад. Ва ниҳоят сабаби сеюм ин илтиҳоб ё ин ки воспаление. Ҳама гуна воспалениеҳое ки дар организми зан пайдо мешавад, он метавонад агар онро дуруст табобат накунем ба полип оварда расонад. Воспалениеҳое ки аз рӯи бактериальные инфекции, вирусные инфекции ё ин ки анаэробные инфекции, агар шахс ба худ муолиҷа машғул шаваду онро дуруст табобат накунад, дар оянда метавонад ба полип оварда расонад. Нишонаҳои полипи бачадон чӣ гуна аст? Дар бисёр ҳолатҳо зан ҳатто мушоҳида намекунад ки полип дорад, чунки онро ягон чиз бесобита намекунад. Дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки дарди миён, дарди шикам, бенамозӣ аз ҳад зиёд занро безобита кунад. Полипро ҳангоми гузаштани ташхиси ултрасадо муайян кардан мумкин аст. Дар ҳоле ки агар дар шумо полип муайян карда шуд, духтур ба шумо тавсия медиҳад ки як намуд ташхиси дигар гистероскопия гузаред. Барои чӣ ин ташхис тавсия дода мешавад? Ташхиси ултрасадо яъне УЗИ фақат полипро дида метавонад ва наметавонад ба шумо бигӯяд ки ин злокачественный аст ё ин ки доброкачественный. Аз ҳамин рӯ барои муайян кардани ҳолати бадӣ ва хубии он гистероскопия тавсия дода мешавад. Табобати полип чӣ гуна аст? Баъди гузаштани гистероскопия ва гирифтани гистология муайян карда шуд ки полипи шумо доброкачественный аст ё ин ки ягон образованияи дигар нест, ба шумо тавсия дода мешавад ё ин ки ҷарроҳӣ ё ин ки назорат кардан, чунки дар бисёр ҳолатҳо занҳо намехоҳанд ҷарроҳӣ кунанд. Дар ин ҳолат шумо бояд ҳар 3 моҳ ё ин ки 6 моҳ ташхиси ултрасадо гузаред, яъне УЗИ гузаред, андозаи полипи худро бинед ки калон ё ин ки хурд нашудааст, ҳолаташро дигар накардааст ва намудашро дигар накардааст. Роҳи дигар бошад ин ҷарроҳӣ бо усулҳои ҳозиразамон ки бе ягон ҷоё буридан тавассути узвҳои занона, яъне аз маҳбал даромада ҷарроҳӣ мекунанд. Баъди ҷарроҳӣ шумо бояд воспаление ки дар организми шумо аст, онро табобат кунед, яъне чак воспалениеро пурра бо тавсияи духтур табобат кунед. Ҳар хел дороҳои гормоналие ки баъзе дорухонаҳо тавсия медиҳанд, истифода набаред. Чӣ гуна доруе ҳаст, танҳо бо тавсияи духтур шумо бояд истифода баред. Ва дар 6 моҳ як бор ташхиси ултрасадои узвҳои занона, яъне УЗИ гузаред, чунки баъд аз нест кардани полип баъди ҷарроҳӣ он метавонад дуюмбора низ пайдо шавад. Умедворам ки навор ба шумо писанд омад. Саломат бошед.